бино ба иттилои Спутник Тоҷикистон, моддаҳои мухаддир ва психотропии мамнӯъ бештар ба Русия аз Тоҷикистон ворид шуданд. Дар ин бора хадамоти федералии гумрукии Русия хабар додааст. Гуфта мешавад, ки чунин натиҷаро омори боздоштҳо дар 7 моҳи соли 2023 нишон додааст. Ҳамин тариқ ба ҷуз аз Тоҷикистон ба антирейтинг ҳамчунин кишварҳои Иттиҳоди Аврупо аз қабили Эстония, Чехия, Финляндия, Испания ва Ҳиндустону Чин шомил низ шуданд. маъмултарин маводи мухаддири воридшуда ҳашиш, кокаин ва мефедрон мебошад, афзудааст манба. Аз рӯи ин ҳолатҳо аз муомилоти ғайриқонунӣ беш аз 12.5 тонна маводи мухаддир, моддаҳои психотропӣ, прекурсорҳои онҳо, инчунин моддаҳои сахттаъсир мусодира карда шуданд, иттилоъ дод мақомоти гумрук. Ин ниҳод афзуд, ки аз моҳи январ то июли соли 2023 кормандони гумрук аз рӯи моддаҳои қочоқи маводи мухаддир 105 парвандаи ҷиноятӣ аз рӯи делаҳои воридоти ғайриқонунии маводи мухаддир боз карданд. Ҳамчунин 112 парвандаи ҷиноятӣ аз рӯи қочоқи моддаҳои таъсирбахш боз шуданд. Қаблан мақомоти Тоҷикистон иттилоъ дода буд, ки ҳаҷми маводи мухаддири мусодирашуда дар ҷумҳурӣ дар 6 моҳи аввали соли равон афзоиш ёфтааст. Агентии мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир гузориш дода буд, ки дар нимсолаи аввали соли 2023 ин ниҳод 365 килограмм маводи мухаддир мусодира кардааст, ки ин нишон дод муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 115 кило ё 45% зиёд мебошад.